гуруд ба шумо бинандагони азиз шабакаи телевизиони сафина барномаи фарҳанги муосир аст аз силсилабарномаҳо мо иддаяа силсилабарномаҳои фарҳанги муосирро дар шинохти масоили табиӣ аз ҷумла масоили физикӣ биологӣ ва зистшиносӣ тахсис дода будем дар силсилаи охире ки улуми кишоварзию зироатшиносиро матраҳ карда будем дар ин силсила мо барномаҳоеро аз қабили шинохти генетикӣ ва роҳҳои селексиякунони мавриди арзёбӣ ба шумо бинандагони азиз қарор дода будем ва имрӯз аз ҳамин силсила мавзӯи сеюмро яъне унвон гузоштем дурнамои рушди тухмипарварии зироатҳои кишоварзӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ва барои паҳлоҳои гуногуни ин мавзӯъро матраҳ кардан мо ба студия доктори илмҳои кишоварзӣ حارتوف قرمانیلی رو دعوت کردیم و من ایشوم رو خیرمقدم میگم که دعوت ما رو افتاد و حضور پیدا کردن در استودیو و بیننده عزیز واقعا اگر ما با تاریخی فرهنگی بشر نظر افکنیم اولین از کارهای فرهنگی که بشر انجام داده است این کشت کردن یا زراعت کاری است و زراعت کاری یک قدم یا یک انقلاب مهم در زندگی بشر است که آن در زمینه خود توانست انسان را از بدویت از وحشانیت نجات بدهد و آرام آرام انسان را به ایک زندگی مقیمی بیاورد و بعدا های فرهنگی در زمینه کشاورزی رشد کردند و امروز هم کشاورزی یکی از پهلوهای مهمی حیات انسانی به حساب می رود و نیازهای انسان را تنها از راهی کشت کردن و با راه های نوترین یا اصول های نوترین به دست زراعت های نو و یا و یا آنها می توان نمود امروز در هیچ یک کشور عالم بدون تطبیق دستاورد های علمی در ساحه کشاورزی این ساحه را دیگر نمیتوان توان به پیشروی نایل گردانید طبیعی است که همیشه انسان در حال رشد است و از لحاظ دموگرافی رشد انسان با طریق گیومتری صورت میگیرد و در برابر این بایستی از راهها و اصولهای کار گرفت تا تو اینکه توانسته باشیم این انسانها را با تمام اون نیازهایی که برای خوراکه، پوشاکه و دیگر نیازهای مادی دارن برآورده کرد و این را تنها با راه علم و با راه تطبیق نمودن دستاوردهای علمی میتوان حاصل نمود ва акнун устоди азиз шуруъ мекунем аз ин ки воқеан вақте ки мо сари мавзӯи тухмипарварӣ андеша мекунем бояд аввалан худи ҳамин мафҳуми тухмипарварӣ ва баъдан усулҳои ба дастовардани навҳои беҳтарро барои бинандагон шарҳ диҳем ки ин хуб чӣ таърихе дорад ва имрӯз кадом усулҳо мавҷуданд ташаккури зиёд мо дар суҳбатҳои пешин бо кишоварзон бо деҳқонони меҳнатқарини тоҷикистон дар бораи дастовардҳои илми генетика дастовардои илми селексия гуфтугузор карда будем ва имрӯз давоми ҳам мантиқии он соҳбатҳои пешина аст ва зинаи охирини дастовардҳои генетикҳо селексионеро ин тухми нав намунаҳо ба шумор меравад вале агар дар бораи таърихи тухмипарварӣ каме суҳбат кунем ба тамошобинони муҳтарам ин ҳазорҳо солҳоро дар бар мегирад чнки о он вақте ки инсон ба рӯи замин масалан ақли вай солим гашту тараққӣ ёфту рушд карду шур васеъ шуд тавассути тухмиро нигоҳ доштан тавассути тухмиро киш кардан ва боз ҳосили тухмиро доштан барои соли оянда омаба имрӯз расидаст ва имрӯз тухми парварӣ албатта як зинаи ниҳоят қавӣ ва зарурии бахши кишоварзии ҷмиоба шумор меравад ва олимон то он даме ки мо ба тухми ёки ба нав бирасем тахминан ҳаф сол да сол барои як навъи нав ёки намунаи навро ба даст овардан тухми вайро зоид кардан вақтро сарф мекунанд яъне дар натиҷа дрога кардан дар натҷа интихоби табии байни популяия калони масалаон намунао ки авозироатҳо ва ин ҳамун интихоб ҳамун дурагае ки олимон ба даст меоранд ин нахусттухми ё тухмии модарӣ ба шумор меравад ва тухмии модариро оҳисоиса дараи ду сол се сол пн сол тода солро олимон омӯхта дар қазрҳои таҷрибави масалан ниҳолхонаи соли якум соли дуюм соли панҷум ва ғайра то солҳои масалан санҷиширо мебаранду баъде ки нав ба даст оварда шуд онро дар асоси қарори ин ё он муассисаи илми масала институти ботаника физиологенетикаи академияи миллиилмҳои тоҷикистон ё масалан институти зироаткории академияи кишоварзии тоҷикистон ва дигар масалан донишгоҳи аграри ба номи шиншоҳ темур корҳои илмии селексиониро мебаранд ва навъҳои навро иҳтирок мекунанд вақте ки ноин навъҳоро ба даст оварданд дар асоси қарори ҳамнилмиёон муассиса ба комиссияи давлатии навсанҷӣ ва ҳимояи навъҳои назди вазорати кишоварз супорида мешаванд ин ё он нав дар он ҷо тахминан ду сол ё се сол дар чанд минтақаҳои тоҷикистон 45 6 минтақао омӯхта мешавадбале дар баробари дигар навъҳое ки то ин нун буданд онҳоро кишт мекунанд а кормандони комиссияи давлатии навсанҷӣ ва мебинанд ки ҳамин навъе ки масалан олимон ба даст овардан то чи дараҷа хосноки вай то чи дараҷа масалан ба касалиҳо ба тағирёби қлим ваавааро то бовар аст тавассути омӯзиши дусесола бад тавсия метан барои истеҳсолот вара киштикор кардан яъне муддати ба даст овардани масала наву д тухмиро аз масаа озмоишгоҳу аз нтут ба саҳрои деҳқону кишоварзокран тахминан пан сол ҳафтсол то даҳ солро бештар мумкин бошад дар бар мегирад ва тухми аслӣ ё тухми модарӣ асосан дар дӯсти худи олимон дар дӯсти донишмандони мардумӣ ам нигоҳ дошта мешавад чунки масалан ин навро вақте ки олимо баровардану ба истеҳсолот ватарафи комисся давлатӣ тавсия кунанда шуд вай баъдан дар хоҷагиҳои деҳқонии тухмипарвари одмасалан тухми картошка ғалладонагиҳо масалан пахта ва дигар зируатҳо инҳо ҳамашоняк танзими муайян дар асоси қонунҳои қабулкардаи имрӯзаи ҷумҳурии тоҷион пиёда каронда мешавад ек дар ин ҷо як чиза мо бояд қайд кунем ки дар бораи тухми дар бораи умри тухмиро зоид кардан бояд ҳам олимон ҳам мутахассисон ҳам вазорати кишоварзӣб бо диққат бошад чунки агар дар бораи оянда масалан мо вақте ки элитаро иҳсол мекунем пеш аз элита суперсуперлита агар дар бора зиодати картушка гап заним масалан тухми модари мо мгнем суперсупер элита супер элита элита бад аз элита якум репродуксия дуюм репродуксия се репродуксия меравад дар масалан хоҷагиҳои тухми парварии республика ин ғамхорииамн қавии селексионер он одаме ки и навро ба даст овардааст дар лва тавсия дода мешавад баъд аз ин масалан вазорати кишоварзӣ бад дар зинаи охирон албатта хоҷагиҳои тухмпарварии ҷумритоҷикистон бояд вайро зиёд кунанд афзоиш диҳанд ва аз вай фоидаи софи иқтисодӣ ба даст биёранд бале ташаккур зиёд устод хуб имрӯз мо мебинем ки дар ҳич як кишвари ҷаҳон бе татбиқи дастовардҳои илми ба дастовардани ҳосилноки баланди меҳнат ғайриимкон аст яне ҳамн бо роҳи слексия кардан бо роҳи генетикӣ иваз кардан хб ва тухмиҳои нав ба даст овардан ва ба ҳисоб гирифтани ҳосилнокии онҳо ва инҳо ҳама як заминае мешаванд то барои таъмини озуқаворӣ дар сартосар дарҳар дилхо кишвари ҷаҳон ино имкони мусоид фароҳам меоваранд ва акнуно میخواستم که شما حالت کنونی تخم پروری رو در جمهوری ارزیابی میکردید که حالا ما در کدام وضع همین ساحه قرار دارد چون که ساحه خیلی مهم است برای اون که همیشه این ساحه در قابل رشد باشد و در فضای امروزه که زیاد شوی اهالی یعنی تاجیکستان یک کشوری است که از لحاظ دموگرافی بسیار ترکش بلندی زیاد شوی در اینجا جای دارد ва ҳамчунин яке аз барномаҳое ки давлат рӯи даст гирифтаас яке аз ҳадафҳои стратеги ин таъмини озуқавории кишвар аст ва дар ҳамин маврид вазъи ҳоло тухмипарвариро шумо чи гуна арзёббояд қайд намуд ки дар зери назорати вазорати кишоварзии ҷитоикитон ҳоло тахминан то90 адад хоҷагиҳои тухмипарварии ҳамаи зироатои кишоварзӣ با گرفته شدند، آنها کار و فعالیت و در مجموع اخبارات های امروز ها عماری نشان می که تقمیلا از همه ضرورت های کشوازی مثلا از پخته ها، غلط ها، دونه ها، سبزه و وغیره وغیره روبیه وغیر، ها تقمیلا چهل تا پنجه تا شست فیصد تهمیلات احالی جمهوری تاجکستان از تخمی همه خوژگی های تخمی پرور صورت می گرد یعنی ت баъзе зироато астанд и қариб с0 фисад онҳо таъмин шуданд вале баъзе зироато ҳастанд ки бидуни аз хориҷ ворид кардану бидуни с нава иваз кардан ғайриимкон аз пеш бурдани вай боз ҳамин тухмиҳо аз дигар ҷоам оварда мешаванд вале дар маҷмӯъ амн навд адади хоҷагиҳои тухмипарварии республика дар саросари кишвар амал мекунанд фаъолият мекунанд ба парвариши тухмҳои масалан хушсифати пахта ғаладонагиҳо лубиогиҳо картошка сарукор дорам ман мехоҳам дар инҷа як чизро ба тамошобинони муҳтарам қайд кунам ки дар ҷумҳурии тоҷикистон ягона зироате ки бисёр талаботи калон ба тухми дорад ин нони дуюм картошка мебошад масалан агар дар ҷумури ҳар сол тахминан сз тонна бештар ҳатто тухми лозим шавад масалан пахта ки зироати а зарурис ё ғаладонагиҳо ғаладонагио тахминан 81з тонна талаб мекунанд манавай боад пахта бошад қариб 15-8 азр тоннаро талаб мекна ҳамин хел талаботои сабзавотиҳо ва ғарав ғара ҳастанд ва дар як еҳтар барои сарф карданашон ҳамин хел миқдори сарфи тухми сарф мешавад вале дар хоҷагиҳои тухмипарвари ҷумуриитоикитон таҷрибае ки мо бисёр ҳамкорӣ мекунему мебинем масалан хоҷагии кооператив илмиистеҳсолии латиф муроди шаҳри ҳисорро қайд кунам ин хоҷагӣ солҳои дароз тавонист аст ҳамон системаи масалан базаи техники ҳамон асбобҳо анҷоме ки тухмиро асаа ба гурҳо ҷудо мекнанд сартироф мекунанд атухироабо заромехтана касал нашаванд ин як мактаби пешрафтаи барои тамоми ҷумиоан хоҷаги ҳисоб меёбад лекин дар дигар хоҷагиҳои мсаан агар мо ру биёрем ба хоагиухипарварии пахтакорон мутаассифона амн забоатҳои тозакарда тухирби беаҳамиятӣ едан роҳбарон ки амн ҷараёни тоза кардани тухмиҳо ки каме мушкилӣ дорад ё масалан ҳамун линияҳои хкунанда намерасанд дар баъзе ҳолатҳо мо омехташави навъҳои масалан пахтаро мебинем дар ҷумуитоҷикистон ҳоло навъҳое ки дар бахши пахтапарварӣ киштукор кардашад қариб б0 бс ам зоит аста тахминан як 8д навъҳои картошка як қариб 158 навҳои гандум ҳозир дарсати деҳқонн киштикор карда мешаванд ао ҳосил ба даст меоран ва дар оянда дурнамои ин тухмипарварӣ ман гумон мекарам ки бояд боз тақвият бахшида шавад аз тарафи пеш аз аавазорати кишоварзии ҷмиттон чунки дар бисёр мамлакатҳои пешрафтаи дунё мо будем масалан дар ҷумҳурии халқи чин будем дар давлати а ҳиндустон дар олмон дар дигар мамлакатҳо тухмипарварӣ дар бисёр мамлакатҳо зери назорати вазорати кишоварзӣ ва худи структураи давлатӣ қарор дорад вале дар бисёр мамлакато масалан бангладеш баъзе мамлакатҳои қисми эрон инҷоҳо ҳам тухмипарварии давлатӣ фаъолият мекунад ҳам тухмипарварии шахсӣ масаланмо дар германия агар назарандозим бисёр тухмипарвари олмонио агар мо картошкаро талил кунем бисёр дар дасти фирмаҳову копанияан тухмпарвар қарор доранд ва онҳо сифр ин деҳқонҳо ё ин кишоварзон фақат тухми истеҳсол мекунанд мутаассифона дар ҷумҳури тоҷикистон ҳолати клуни агар мохпахтаро гирем ки ғаладонагиҳо бигирем ё ки масаа картошкаро бигирем ҳамин технологияи парвариши тухми баъзе нозикиҳо дорад дар маҳал кам риоя карда мешавад ман масалан мегирамкартошкаро дар кӯистон кӯҳистон албатта ҷой салқин аст тухмипарвари картошка дар минтақаҳои масалан ноҳияи лах минтақаи водии рашд масалан дар кӯҳистони масшоҳ дар деваштич дар шаҳристон ва дар дигар минтақаҳои баландкӯе ки а1800 метр то 22500 метр дар баланди агар қарор дошта бошанд тухми картошка млати тӯлони сифатҳои тухмиашро сифатҳои ҷинсиашро генетикиашро гум накарда ҳосили хуб медиҳад аз сабаби онэсос будани баъз ухпава масалан хоҷагихпаваи картошка технологияи парвариши картошкаи хӯрокӣ аз парвариши картошкаи тухмӣ ба кули фарқ мекунад масалан мо дар вақте таҷрибаи олмонро омӯхтем дар онҷо аз як гектар барои тухми рҳсолкуна на бештар аз 25с тон нақша баста мешавад лекин хоҷагиҳое ки картошкаи хӯроки реҳсол мекунанд оно с0 тон ч0тон 5тон бояд истеҳсол кунанд лекиназ сабабе ки тухми бояд калон калон ҳаҷм нашаваду масалан с0 грамм чл грам то 6 граммро агар вазн дошта бошад ҳатман мо бояд вай пешаки маслан оба камтар дием нориҳои минерали камтар дием ки вай сифати тухми бизошад зиштар инҳолра шинонем аз ин лиҳоз ҳоло дониши масалан парвариши тухмӣ ваалахууамасанзирати картушка ва дигар зарурятҳо х зарурияти боз ҳам тақвиятбахшидан боз ҳам омӯхтани ҳаму хоҷагиҳои тухмипарвар мебошад боз ҳам дар бораи картошка мехоам гап занам ки мутаассифона деҳқонони картошкапарвари мо ваё фақат ҳаракат мекунад ки албатта ин хуб аст барои бозор маҳсулоти бистар исеҳсол кунем масалан с0 тон чтон птон лекин дар вақте дар бора тухмипарварӣ гап мезанем мо каме бояд барои сифати тухи қаагар миқдор бисёр шавад ҳатман сифати тухми мутаассифонапас мераад аз ин лиҳоз мо агар хоҳем и оянда тухмипарвариро баро монем бояд нархи тухмиро мо тавассути нарх мондан метавонем ки ҳавасмандии деҳқони масалан кӯҳистонро ки вай ба картошкапари сарукор дорад агар ки вай сифати баланд гирад миқдорро кам кунад бояд аз ҳисоби нарха абинддар тамоми рӯи дунё уиасаа тухмиҳо нисбат ба баводои хӯроки аса гандум аст вай пахта аст вай масалан картошка аст дусе маротиба қимат аст дар кишвари мо ҳамин ҳоло мутассифона нарх қариб як хела аст ҳатто дар баъзе ҷоҳо тухмии нархи картошка с пастар ҳисоб меравад бинобар аминамн танзим даровардани нархмони ва таъсис додани бозори тухми در جمهوری نهایت ضرور شده است بله و تشکر جاد استاد و اکنون از اون چیکی حالتی حالت کنونی شما ارجابه کرده فکر میکنم یک ایده از یک ایده از مشکلات موجودن که اینها باید که از لحاظی نهادگرایانه راه حل خود رو یعنی شما دورنمای رشد همین ساحه رو چگونه دیدن میخواید یعنی باید کدامین مسئله ها به طرز نهادینه راه حل خود روی آمد. چون مثلا از گفته های شما من همین گونه در ذهنم یک تصمیم به وجود آمد <applause> که بایستی خوجگی های تخم پرور تو اندازه یا نهاده که به وسط خوجگی های تخم پرور نظارت میکند این الهیده باشد <applause> و اونهایی که است، پای استحصالی مواد تخمی مشغولند اینها باید در یک آودیتوری الهیده در یک فضای الهیده در یک سختاری الهیده در یک میدان الهیده بله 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 گیر آورده شوند بله و اینا بازارش هم الهیده باشد تا اندازه بله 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 و بعدا تا اندازه یک نفر همگیرایی بین علم یعنی آلیمان و همین مؤسسه به طرز همیشگی وجود داشته باشد بله خب سوال این است که شما همین دورنمایی با کدام پیشنهاد و کدام تکلیف ها برای باز هم استحکام بخشیدن همین سمت و هرچی زودتر رسیدن به این هدفی از جانب پیشوای ملت گذاشته یعنی برآمدن تامین امنیت آزوقواری کشور که با فرصتی نزدیکترین به این برسیم بسیار شما قید کردید که الوکامندی علم و ایستی سولوت و الوکامندی اولیمون با دیخ کنونه که هم سرکور دارم با مثلا پروریش تخمی сарукордорам бас картошка ки маҳсулоти хӯрока ғизоӣ дар инҷа гумон мекунам ки ҳоло ҳам амин алоқамандӣ каме сусттар аст ба назари ман амин алоқамандӣ бояд да оянда тақвият дода шавад ин як масала дуюм масала хоҷагиҳои тухми парвар бояд ҳатман онҳо як зери парчами алоҳидаи масалан ҳам давлат ҳам вазорати кишоварзӣ сохторҳои худи ҳукуматҳои масалан шаҳру ноҳиҳо қарор дошта бошанд яне хоҷагиҳои тухмипарвар масалан фақат ваё фикр кунанд ки чи хел бозори тухмиро ғани гардонанд мо агар таҳлил кунеммасалан мо бояд ҳами хел структуре дошта бошем ки ҳар деҳқоне ки масалан ё дар водии вахш аст ё дар водии ҳисор аст ё дар водии раш ё дар куҳистон аст бидонад ки дар фалон хоҷаги масалан мо наҳоз номбар кардем хоҷагии илми истеҳсоли латиф мурода дар ҳаққатун иншорати калон дорад дар унҷо олимам кор мекунанд лекин ҳамин хел хоҷагиҳо дар бахши картошка парварӣ дар бахши дигар зироатҳо кам ба чашм мерасад ва хубмешуд ки ана ҳамин технологияи парвариши тихмии алосифат тякум репродукия дуюм репродуксия ҳам элитав км дюагда дарази хоҷагиҳои масалан бо ҳамроии олимон кормекардагӣ инро масалан истеҳсол кунанд мо метавонем ки дар оянда албатта тухмии худи ватаниро тухмипарварии ватаниро боз ҳам тақфият бахшем мо дар ҳамин роҳ равон ҳастем тавассути ғамхронаи доими асосгори сулҳ вадатмл пешвои мзами миллатам президент муаэмоли рамон ин соҳаҳо сол ба сол тақвият ёфта истодан боз ҳам зарур ҳаст ки ин соҳаи тухмипарварробоз тақвиятикм дастгирӣ кунем дар ин самт бо кадом роонро дастгирӣ кунем ман шахсан фикр мекунам ки хоҷагиҳои тухмипарвар бояд нақшаи истеҳсоли тухми дошта бошанд ва ин хоҷагиҳо аз бисёр масалан андозбандию баъзео оло вуҷуд дорад манхоҷи бозҳам аз ҳамин анзбандиҳои баъзе андозҳо бозҳам осонтар мешуд хубтар мешуд чунки онҳо набояд дар бораи миқдор пештар дар бораи сифати тухмӣ диққат битиҳанд ва тухмиро қиматтар ки вақте мефурӯшанд албатта вай масалан зарари иқтисодӣ намебинад инчунин ба чуни хоҷагиҳо ман гумонам ки қарзҳои дарозмуддати бо проценти кам дода шавад аз тарафи сармоягузорон аз тарафи бонкҳои ҷумурии тоикистон аз тарафи сармоягузорон аз укматитон ба онҳо як қарзҳои имтиёзноки давомдарозмуддат дода шавад барои чи барое ки тухмиро масалан агар элитра вай хоҷаги бигирад масаа солякумабояд нуярриядро ба даст биёрад яне вай дар бораи тоза кардани кишор аз касалиакардан сартировка кардан гирифтани ниҳолои касал ва араваара ин як чорабини калон аст масалан агар тухмипарвари картошкаро таҳлил кунем тухмипарвар бояд вақте ки ниҳол мебарояд дар давраи баромаданашам як бор тоза кунад кишзорро бо вақти шонабандӣ мерасад боз якбор ҳамаа кишзорро гашта яктан ниҳоли касалуа камнашфаканда партояд дар давраи охирон пеш аз чинидани ҳосилам бинед ки вай вақте ки чанд маротиба ниҳолои касал ниҳоли катағирттарки лундҳои нағз надорад агар дар карташопарвари гапзанем а каме сифати тухмиро зиёд мекунад лекин а ҳисоби ҳосил шада каме зарар биед ба кадоммаънеки баъзениҳолканда тоза мекунад аз ин рӯз нархи тухмиро ҳатман бояд масаан органҳои нархгузору хай дар ноҳияҳо сатҳи вазорати кишоварзӣ назораттухми масалан сертификасиядотабошад шартнома дошта бошад ва мувофиқ шартнома бояд масаа фурӯхта шавад ак корҳо оғоз карда гаштан дар ҷумриитоиитон инҳо ҳозир давом доранд лекин инҳо боз ҳам як такмилу як тақвиятбахширо зарурят доранд бале ва ташаккур зиёд устод ва гумон мекунами воан یک ضرورت از لحاظ جامعه شناسی چون وقتی که با مسئله از دید جامعه شناسی نظر می در جامعه شناسی یک مسئله است مسئله ساختارگرایی <تصفح> و در ساختارگرایی وقتی این یا یعنی آن مشکل در سمت معین پیش می وابسته به همون ضرورت وابسته به همون سمت یک ساختار نو تاسیس داده می و این ساختار در дарон салоҳиятое гузошта мешавад ки воқеан ҳамон мушкил тавассути ин сохтор бояд бароварда карда шавад ва фикр мекунам имрӯз бояд паааухмипарварӣ ба ҳаси як сохтори алоҳида таъсис дода шавад ва он дар таҳти назорати доимии ниҳоди асосии самти кишоварӣ ки вазорати кишоварзӣ аст инро дар ихтиёри худ дошта бошад ва аз ҷониби дигар ниёзи яксолаи самтҳои гуногуни تخم با محصولاتی سه سال شونده که وای صرف نظر از اون که پیاز از سبزی از کارتوشک است نمیدونم گندوم است و چند چی مقدار تخمی و نیاز دارن و سمرانوکی اینها هم باید همیشه تحت نظارت بوده باشند و فکر میکنم در اون حالت ما میتوانیم ساحه رو به ساحه پیشرفته و از لحاظی رقابت در بازار امروزای جهانی که جهان امروز به یک بازار تبدیل یافته است باله. و اون کشور از این روند ها برآمده بر می در رقابت غالب بوده می که اگر توانسته باشد دستاورد های علمی را تطبیق کند و ساحه به یک ساحه اون توانسته باشد ارزش محصولات را کمتر از ارزش وارد شونده از خارج کشور داشته باشد ва бори дигар ман ба шумо зо сипос мекунам устод ва агар ягон пешниҳоде барои деҳқонои азизи мо дошта бошед ҷиҳати ҳамкорӣ ба ҷанбаҳои илмии кишвар яне ниҳодҳои илмие ки марбут ба соҳаи кишоварзӣ ҳастанд чунки фикр мекунам то андозаи як нав огоҳӣ вуҷуд надошта барои деҳқон чункимрӯз фарасв агар мо аз фарҳанг ва маърифати кишоварзӣ огоҳ набошем бо он ки масалан ҳамту кишт кардану як тухма пошидан ки намешавад ба ҳадаф расид бояд қайд намуд ки тухми умуман ин агар ман хато накунам як муъҷиза аст ин як мерос аст ин як мероси ниёгон аст ки аз бовову бовокалони мо аз модарони мо ба имрӯз расида омадаас тавассути тухми ин ё он наво من میخوام یک چیز رو با تماشابینان محترم بگویم که پیش از انقلاب اکتبر هم در جمهوری تویستان گندم پروری بود باغداری بود کشاورزی بود و تمام همین پیشرفت و تأمین اهالی همون سالهای پیش در دست خود دهقان تاجیک بود یعنی تاجیک و خود دهقان تاجیک توسط تخمی خودش توسط همون نوهای خودش با وسط سیلکس مثلا مردمی ихтиро карда буд ои унқадар илм пеш нарафта буд худашро поиш худашро нигоҳ дошт ва ҳамчун як мероси ниёгон дар даст дошт ман муроҷиат мекунам ба модарони азизам ки дар деҳот масалан ба парвариши пиёз бодринг памидор ҳамун чизои майдашудае ки дар хоҷагиҳои масалан заминҳои назди ҳавлигӣ ё ки дар заминҳои президентӣ сарукор дорам бисё илтимос мекарамки ба тухмиҳои маҳаллӣ такя кунад на танҳо амин мардуми деҳот инчунин вазорати кишоварзира олимям мо одпеш аз ҳама бубинед ки дунё ба кадом ҳолатооз гирифта шудааст ҳатто масалан маводои хӯрокиро давлатҳои абарқудрати дунё маҳдуд карда исозан намемонанд ки ба дигар мамлакото биран худо нишонатд бинобар ҳамин мо бояд пеш аз ҳама барои тухмии маҳаллӣ барои тухмии худамобдагӣа тавсияву он дастовардое ки худи олимони тоҷик ба даст овардан пеш аз ҳама ба ҳамин такя кунем мутаассифона баъзе одамо баъзе мутахассисо мегн ки масаан аз хориҷ агар ворид накунем мумкин ки мо ҳосил нагирем дар баъзе бахшҳо дуруст мегянд масалан навъҳое ки дар гармхонҳо масалан бодиринг ё памидор аз сабаби оне ки технологияи онҳо дигар асту вабисёр қави а дармасаан голандия германия ва дигар мамлакатҳо мо оло дастнигори оно ҳастем лекин дар паҳлуи вай мо олимон маҷбур ҳастем ки навҳои маҳаллиро мутобиқ кардан навъо ба ҳамн гармхонаҳо мутобиқ бошандбояд истеҳсол кунем ва тухмиро дар дасти худ дошта бошем шумо агар тасаввур кунед ки масаа як давлат ба мо тухми нафрӯшад ки мо оварда натонемироннаамумкин аст бинобар амин тухмии маҳалли нави маҳалли дарахти маҳаллӣ зоти маҳаллӣ ҳатман ҳамчун як гаҳвараки чашм дар назди олимон дар назди мутахассисон аҳам дар ноҳияҳо ҳам дар назорати вазорат дар назди ҳукумат бояд қарор дошта бошад бале ва ташаккури зиёд устод ва ман аз ин як гузориши хубе ва илми бисёр таъсирнок ва бо забони соддае ки барои деҳқони мо фаҳмо буд баён кардед ба шумо бори дигар изҳори сипос мекунам ва умедвор астам ки мо дар ин силсила барномаҳо боз метавонем ки паҳлуҳои гуногуни мавзӯи кишоварзӣ и як бахши бисёр муҳими хоҷагии халқас воқеан аз қадимтарин то ба имрӯз дар ин маврид боз суҳбатҳо дошта бошем бори дигар аз ҷониби бинандаи азиз ба шумо иброзиспо бинанда азиз бубинед имрӯз дар ҷаҳон ҳич як самте нест ки бидуни татбиқи дастовардҳои илмӣ ба пешрафт ноил гардад ва воқеан ҳар кишваре агар мехоҳад дар сатҳи ҷаҳонӣ ҷойгоҳи муносибате дошта бошад бояд ҳатман ба تکیا کرد و اون کشاورزی سنتی هم که داشتیم خوب برای زمان خودش با مقدار اهالی معین برآورده کننده نیازهای اون زمان بود ولی امروز اگر میخوایم که همین سمت ما که واقعا تاجیک در طول تاریخ خود همیشه با کشاورزی سر و کار گرفته است و این رو در هیچ یک جامعه هم نمیشود صرف نظر کرد هرچند صناعت هم خیلی مهم است اما امروز باید татбиқи дастовардҳои илми инноватсионӣ дар соҳаи кишоварзӣ бояд ба як авлавият ва муҳимият табдил ёбанд то ин ки мо тавониста бошем ниёзҳои аҳолии худро бароварда кунем ва ба зудтарин фурсат ба н яке аз ҳадафҳои стратегие ки ҳукумати кишвар бо роҳбарии пешвои миллат гузоштаанд яъне таъмини амнияти озуқаворӣ бирасем инро ҳам танҳо бо роҳи такя кардан ба хират تکیه کردن به علم تکیه کردن به عقل می توانیم به این دستاورد برسیم و من امیدوار هستم که شما بینندگان عزیز فرزندان و پیوندان خود را رو در روحیه علم آموزی در روحیه خیراتگرایی پرورش میکنید و اون زمان ما میتونیم که یک جامعه خیراتمحور و خیراتگرا داشته باشیم و در برابر هر گونه خطری که تهدید میکند چی خطری طبیعی باشد چی خطر اجتماعی باشد ما میتوانیم استادگاری کنیم با خیر روز و روزگار شما خوش خوش آیند خیرات یار و مددگار شما پاینده بود تاجیکستان عزیز بدرود تا درود دیگر